Масалан, ман бародарое мешиносам, ки дар Россия кор мекардан 20 000, 40 000, 50 000. Инҷа омадан, аллакай, шукри Худо, аз 1500 то 2000 доллара моҳона тоза каса кардастам, бе ғарзи аз квартплата, бе ғарзи аз дигар, ё ин ки то 3000 доллара. Бинед, ки чӣ қадар тағйир илова шуд. Ҳамон бародаре, ки дар Россия, мисол, дигар корро аз 40-50 ҳазор кор мекард, аммо дар ин ҷо чӣ корҳо дорад? Ё ин ки бародаре мешиносам, ки аллакай 3 сол ё ин ки 4 сол шуд, ё ин ки 2 сол, ё ин ки 5 сол, бисёр аст, разные одамҳоро мисол овардаистам, дар Россия ин гуна корҳо мекард. Масалан, 2 сол истод, ё ин ки як сол, ё ин ки 3 сол, гӯё ки бо як кисаи холӣ баромада аз Россия ба ин тараф. Ҳам қадаре кор кард, ки ба падару модар, ба расходи худашро кор карду пули калон ба даст наовард. Аммо дар ин ҷо омад, мешиносам одамоеро, ки аллакай дар Тоҷикистон, шукри Худо, хона, квартира гирифтага. Бо мисол, як тана одам мешиносам, дута ё се ҷо квартира харидаги, ё ки дигар мушкилиҳои дигарша. Бинед, дар байни 3-4 сол ё ки 5 сол. Албатта, албатта, ин хела пешравӣ мешавад дар давлати мо. Масалан, аз ҷиҳати иқтисод биёем ё ки аз ҷиҳати пешравӣ, аз худи ман ҳисоб кардан мисол меорам. Ман шояд ки дар вақти Россия будагим, 10 000 метонистам моҳона Тоҷикистон роя кунам, ё ин ки на, ё ин ки 15 000. Бинед, и уже чанд қадар. Ма вақти Корея омадам, алҳамдулиллоҳ, метавонам, ки минимум то 1000 доллара ман маош роя кунам. Бин, чӣ қадар дар иқтисоди давлат, дар ин давлати ватани худмон. Яъне ки ҳама ин пул, албатта, албатта, мо дарун Тоҷикистон меравад. Ин пешравии давлат аст, яъне ки иқтисоди оилаи мо, иқтисоди ноҳияи мо, яъне ки иқтисоди ҳамон ватани мо аллакай тағйир мешавад, бо тиҷорат зиёд мешавад. Масалан, ман пул зиёд кор кардам, хона соз мекунам ё ки мошин мехарам, дигар чизо, аллакай фоида дар ҳамон давлати худи мешавад. Яъне ки моҳона ман 10 000 рубл нева, 60-70 ҳазор рубл лозим метавонам роя кунам. Инам як хеле хуб аст бар фоидаи давлату ватани худмон. Алҳамдулиллоҳ, чӣ хеле ки ман нақл кардам, гуфтам, агар ки мисол мо 100 нафар бошем аз дар даруни Корея, иншоалло, бо дастгирии хел бародаро, хел видеороликҳое, ки мо мекунем оиди Корея, мумкин ки соли оянда, 2 сол, 3 солда 100 нафар не, 500 нафар шем, яки 1000 нафар шем. Масалан, мисоли ёди, аз ҷиҳати иқтисод, хеле ки гуфтам, солона аз даруни Россия, масалан, 100 000 доллар мерафт аз 100 нафар, а вақте даруни Корея омад, аллакай уже 1 миллион доллар. Мисол ман оварда истам, мумкин зиёд, мумкин кам. И аллакай як пешравиам хеле хуб аст дар дохили ватани худмон. Мо аллакай уже ватанамонро хеле бо ободу зебо мегардонем, яъне ки тағйири иловаҳо мешавад. Ин ҳам як плюси калон аст дар мардуми тоҷик, дар халқи тоҷик, дар мо. Гуфтанем ба бародарои тоҷик, ба ҳамватанони худ, чи дар дохили ватан бошад, чи хориҷ, дар хориҷа, масалан, дар Америка ё ин ки дар Европа, дар Германия ё ки дар дигар ҷо ба аллакай ҳаст, ва хоҳиш дорам, ки ба мисли ин гуна наворҳо зиёд кунанд, то информатсия, ки маълумотҳо расонанд оиди кор, оиди студент шудан, оиди, хулас, ҳамаш бисёр хуб мешавад, ки ҳам хел видеоҳо шавад, ҳам хел каналҳо кушода шаванд аз тарафи бародарои мо, гарчанде ки ҳаст, ва бисёр шавад. Бо ин ҳам як пешравӣ ба мо мешавад, ёрдам кунанд. Ва яъне ки мардуми мо аллакай аз интернет огоҳ шудааст, хулас, мебинанд, чӣ хеле ки ҳаст. Масалан, дар Америка Парвиз бародармон, метавонед ба мисли онҳо боз зиёдтар шавад, маълумотҳои бештар расонем ба бародаро. Хулас, хоҳиш дорам, ҳама хеле чизҳо бисёр шаванд. Аз бародарои тоҷик худмон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳама хел каналҳоро боз ҳам зиёд кунед. Алҳамдулиллоҳ, моро чанд қадаре ки имконият аст, яъне ки метавонем, фурсат аст, видео карда пешкаш шумо мекунем. Ва боқӣ, дӯстон, шояд ки ин видеои мо ду қисм ё ки се қисм шавад, ростӣ намедонам. То охир тамошо кунед. Боқӣ чӣ гуфтани ҳастам, дӯстон? Дар канал обуна шавед, подписаться кунед, яъне лайкро монед. Ҳадди ақал ягон чизе ки ҳаст, нест, комментария, илтимос, нависед. Чизе ки мехоҳед, ягон чи нависед ё ин ки лайкро монед, маъқул нест, дизлайк монед, чтобы, яъне ки Чӣ қадар комментария бисёр шуд, лайк бисёр шуд, ҳамон қадар боз видеоҳои мо ба дигар бародаро тез мерасанд. Ба ёру рафиқои худ поделиться кунед каналро, яъне ки фаҳмонед. Иншоалло, ки наворҳои ояндаи мо дар бораи минусҳош, чӣ хеле ки мо гуфтем, аввал плюсҳо шавай кардем ва иншоалло, ки бо мешавад минусҳоша. Боқӣ Худованд нигаҳбон, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Иншоалло, ки ҳаққе ки шумо дар ҳаққи мо дуо мекунед, ҳам як чизе ки намебедид ба ҷуз дуо яке ба ҷуз савоб ба мо. Бовар ки ин пулу мол, ҳама чи ин дурӯғ аст. Ба мо фақат ҳамон фоида меояд, ки як сухани нек, як дуои хайр дар ҳаққи мо мекунед, ҳамон ба мо мемонад, тамом. Дигараш кор мекунем, чизе ки аст, ҳама аз байн меравад. Қатимон фақат ҳамон чӣ қадар савобу чӣ қадар корҳои хайре ки намозу рӯза дорем, ҳавай мемонад. Бори дигар раҳмат, дӯстон. Агар ягон хатогӣ бошад, ягон чизе бошад, аз тарафи мо узр. Метавонед саволҳо бошад, дар комментария нависед. Худованд нигаҳбон, дӯстон. Албатта ва албат навори мо пайгирӣ кунед. Иншоалло, ки чизе ки ҳаст, навигариҳо мо ба саҳми шумо хоҳем расонд. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.